аксар вакилони парлумони қазоқистон ба ҷонибдорӣ аз тарҳи қонуне овоз доданд ки иҷоза медиҳад сагҳои оворагарду бесоҳиб кушта шаванд. ба гуфта яке аз муаллифони ин тарҳ, танҳо дар як соли гузашта беш аз 40 нафар аз ҳамлаи сагҳо зарар дидаанд. дар давоми як соат 5 нафар мавриди ҳамлаи сагҳо қарор мегиранд. то замоне ки ин ҷонварон дар назди мактаб, хонаҳои истиқоматӣ ва хиёбонҳо мегарданд, масъалаи бехатариро наметавон ҳал шуда хонд. бар асоси лоиҳаи нави қонун, сагҳои оворагард баъди боздошт 5 рӯз нигаҳдорӣ мешаванд ва агар касе дар ин муддат ба суроғашон наомад, кушта мешаванд. тибқи ин тарҳ ҳамчунин сагҳое ки чипи махсус надоранд, бесоҳиб дониста мешаванд. вакили қазоқ Едил Ҷанбиршин бовар дорад ки ин шева назар ба боздошту воксин ва безурётсозии сагҳо муассиртар аст. аммо ҳомиёни ҷонварон ба ин розӣ нестанд. дар маҳалҳо ин барнома ба сурати зарурӣ назорат намешуд. яъне пул ҷудо мешуд, аммо ҳама кор дар рӯи коғаз мемонд. ин 100% ҳамин тавр аст. барои ин барномаҳо миллионҳо ва ҳатто миллиардҳо танга ҷудо мешуд, вале ҳамааш аз худ карда мешуданд. ҳатто паноҳгоҳҳои ноаён вуҷуд доштанд. яке аз бартариҳои дигари маҳви ҷонваронро ҷонибдорони ин тасмим сарфаи пул дар буҷа медонанд. ба гуфтаи вакили қазоқ, агар сагҳо якбора нобуд карда шаванд, имкон аст $30,000 сарфа шавад. ин дар ҳолест ки ҷомеаи шаҳрвандӣ бовар дорад, роҳ ҳалли дурусти ин мушкил бунёди паноҳгоҳ барои нигоҳубини ҷонварони оворагард аст. дар Ридер, шаҳраке дар шарқи Қазоқистон, ягон паноҳгоҳ барои ҷонварон нест. чорпоёни дайдуро волонтёрон аз кӯчаҳо пайдову нигоҳубин мекунанд. ин бунёд ҳам ба хотире таъсис дода шудааст ки ба чунин нафарон кӯмак расонида шавад. масалан, гурбаву сагҳои зиёдеро ба хоҳари ман партофта рафтаанд. ҳоло ӯ беш аз 60 ҷонварро нигоҳубин мекунад. то вақте шавҳараш зинда буд, бо маоши ӯ онҳоро таъмин мекардам. ва вақте ҳамсараш гузашт, ӯ маҷбур шуд аз ҳисоби нафақа ин корро кунад. ҳомиёни ҷонварон пештарам бо муроҷиат аз парлумон хоста буданд аз қабули тарҳи баҳсбарангез даст кашанд ва ба сагҳо барои зиндагии дубора шонс диҳанд. вале зоҳиран садои онҳо шунида нашуд, зеро вакилон якдилона лоиҳаи навро қабул карданд. онҳое ки ба ҷонибдорӣ аз ин қонун овоз доданд, аз арзишҳои инсондӯстӣ хеле дуранд. бо пахши як тугма қабул кардани чунин тарҳ, ман фикр мекунам дунё девона шудааст. ростӣ ин ба ақл рост намеояд. ҳомиёни ҳуқуқи ҷонварон ки дар тарҳи нав назари онҳо пурсида нашудааст, ин иқдомро қатли оми ҷонварон мехонанд. пас аз баррасӣ ва қабули тарҳи қонун, он дар сенат баррасӣ ва барои имзо ба президенти Қазоқистон фиристода хоҳад шуд. ихтиёриён ва фаъолони ҷамъиятӣ ҳоло ният доранд муштаракан зидди ин қонун садо баланд кунанд.